ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи маъмур азия. имрӯз якшанбе 14 ноябр қарор дорем дар молбозори қимсангир 1000 рубл баробар ба 154 сомону 50 дирам нархи кунҷора 5 сомон будааст. дар ин видео навор кардем муноҷинои ёш, молҳои майда, гусалачаҳо, буқачаҳо ҳам маш ҳаст. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кардаги нестанд, ҳатман подписатсия кунед, видеоро то охир тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед, дастгириро дига хел кунед. иншоаллоҳ ҳаракат мекунем, ҳар бозор биёем. ҳамин бозор барои ҳамин дастгирӣ сахт дар кор аст. авдо шид манаи буқача қачаш парода соза 4200 сум савдо шид сумшай субкадеста нархҳои аниқ мана. буқачаи зоти мана 5000 гуфтеста муомила дора, бозор 43 кадагия 4300. иша чанд кадака? ира 5000 пурсидагия бозор. хоб мана буноҷини зотӣ қисирай буғоз буа? қисира буноҷини қисир 6000 6000 бозор кад гуфтеста соҳибаш. ай 6 боло меброем харидор бошем. 6000 да надодам мега қисир будааст. ма буноҷини ёш зотӣ 5000 буда нархаш, муомила дорам, бозорда 4000 кадагия. моли гусала ҳа. ма буноҷин ака қисирай буғоз. ёша буноҷин будааст. буноҷини ёш 5000 нархаш, муомила дора. бозор чанд кадака? 5 гуфтеста буда то 5000 бозор кадааст. нағуноҷини ёш барои мол кадан пародаш соза 48 гуфтеста муомила дора, бозор 43 кадагия. гуноҷини хароб айнеки дута гуноҷи нои зардаш пародаш созтара калонтара 7000 гуфтеста муомила дора 6500 бозор кадагия. ира чанка? 5000 иша кадагия. қафушам бинен мана буноҷинои соза. хоб мана буқачаҳои гусала 3800 бозор кадай 4000 ҷои пулгирӣ шаи зар чи чанд кадан? кадана иша майдатарай бу. хоб мана буноҷи гусала 25 гуфтеста 2000 бозор кадагия. ҳукс чанише қилди буқача будааст. буқачаи зар 3000 бозор кадагия. хоб мана гусола чанд моҳа яка? ҳаста 4-5 моҳа. буноҷин будааст 2.5 гуфтеста муомила дора, бозор 1800 када 1800 бозор кадагия. хоб мана буқачаро бинем гусола буқачаи хубай най соҳибаш. пулгириш 43 будааст. ина ишам мана иям ҳардуш як нарх. ишам ҳамун нарха ҳар сеш 43 ҷои пулгириш ҳар сеш ҷои пулгириш 4300. ира чанд кадан? 32 бозор кадеста манаи буқачара. хоб манаи гусоларо бинем беҳад майда ширмака нечойлик бо билмайсиза 2000 гуфтеста муомила дора. бозор нечи қилда ки? 1500 бозор кадеста додагиш нест. хоб мана бузои афғони такаиш ме калониш такай 2.5 гуфтеста муомила дора. инош модабуз чанд я?
Яки ними модабзош. Но чалиша ё тоза? Чалиш будааст инош. Яки ними ҳами такара чанд кад бозор? Бозор 2000. 2000. Модабзора чи? 1300. 1300 бозор кадагия. На гуноҷини ёш. 2700 гуфтӣ? Рост ша бугӯ охи. 2000 бозор кадагия 22 гуфтестай мана. Чанд моҳаи? 6 моҳа гусола. Местни парода. Моли манаи дода раймона. Касе мешиноса лайк. Аямҷай а? Сақумсанги. Та. Мана гуноҷини ёш гусола 1400 бозор кадагия. Мана қушқоро ино баран ё шишак? Қушқорои шишакам 2500 гуфтестай муомила дора. Бозор ҳамаша кӯтара 1800 кадагия. Донаки чанди фурӯхтестем? 2000 якта дутаи бошад 2000 ай. Оптум 1800 бозор кадагия додагиш нестанд. Дуними гуфтеста. Моли куҷай? Моли коммунизм Қумсангир. Дастгирира фаромӯш накунед. Қушқорои сафед 2800 3000 2500 оптум. Кӯтара қанчадан қиlyapti aka? Ko'tara endi kuchi jetganini so'rayapti. Dona nechidan sotyapsizlar? Dona 2400, 300, 2200, 2300 to 2400 yakta dutay fruxtestemega. Mana kalonosh 2800, no yakta kalomda 3000, nosh 2500 sham ast. Inosh bo maydatar, bo arzon, nosh bo arzontar. Marhamat. Mana qushqoroyi sredni. Bular shishakmi? Shishak a? Mana qushqoroyi shishak budast. 2500 guftestan muomila dora. Bozor 2000 kadestan. Sotilganlar nechidan ketdi? Ha? Sotilgan yo'qmi? Hali nafruxtemaga 2000 bozor kadestan, hali dodagish nest. Yem valla. Shishakmi bular? Ha, mana qushqoroyi shishak. 22 bunisi? 25. 25, 25, 28. Nechi qildi bozor? 22 qildi, 25. Ha. Bunisi-chi? 2,5 ming. 2,5. Ishab istida kadagi. Mana ishab 25 va ishab istida kadagi bozor. Qushqoroyi shishak. Shishni olaylikda bunaqa. Ha, YouTube'ga tashlaymiz. Mana. Ha, gusfandoy baradorам бромадааст. 2000 гуфтеса, бо савдо дора. Ҳозир ман савдо кардеста. Mana. Yosh savliqlar men qarima bular endi. O'rta yosh savliqlar. Savliqoy ne piray. Xo'p. Yoshi badam nes, piri badam nes, ya'ni средняя гуфтеста мумкинда мешава 1700, 1800 муомила дора бо 1500, 1600 фурӯхтеста мега. Калоноша ёши зур фарбеша 1800 ҳам фурӯхте мега. Qayerda mol aka? Mana. Rayoni 5, molҳои rayoni 5 дастгирира фаромӯш накунед. Mana buzora bineng. Як галабуз бузғолаш ҳам аст, бачадорш ҳам аст. Бачадорш 2000 будааст, майдош 900 сumi бузғолош муомила дора бо. Такаш ҳам аст ака, така. Така. Taka o. Xonada taka. Kalon. Modami. Narayu. Naray niye modam? Nostori. Mana. Savdo shiday mana ай така. 1220 خریدم. 42 کیلو живой вес, وزن زنده 42 کیلو برآمده است. 50% میتیه گوشت. 50% گوشت میتیه. من مادر بزرگ برای مال کردم. پیری بعد نیست اینا یا پیر شدگی هم؟
якта зоидаги ай мега 1500 муомила дора 1300 бузург кадаги ай месни парода